қимат харидаи дар ҳамин ҳолат хе гирифтор вақте бетамизӣ мисол ҳамин чиза ҷазир истифода мебаранд бин пишакам мегардад мисол. Салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Ина як кас илтимос кард бисёр ки чизмона ремонт кун камфоркара. Ина мо рафтем ба наздики ма як чи нишон дода будам, як видеои нишон дода будам ки мечташон чихе ҷазирай. Ина ҳамин ҳолата бо гирифтор шидем. Мақсад ина нигоҳ кунен, ҳатто дар хонаш пишак мишак ҳам дора ҳамин одам. Ина гуфтем аки як ба ҷоида бигем соҳибхона нест, хайна як сёнка кардем ҷазири ҳамин камфоркара як бор аҳамиятен. Ҳамин полни рост ҳамин чиза қимат харидаи дар ҳамин ҳолат хе гирифтор вақте бетамизӣ мисол ҳамин чиза ҷазир истифода мебаранд бин пишакам мегардад мисол дар ҳамин чизаш и вообще ба худо хай хутон бинен аки ман нашуд чизи ино намегуму просто хай як ҷазириша бинен мисол чихелай вақте ки авқот ки мехӯрен бисёр пишак мегарда уҷа мумкин бимеза мумкин як барина гуфти гапоне ки ина нигоҳ кун пашмои пишак ҳастай. Ина аҳамиятен пашмои пишак ҳаминҷа пурай. Ина нигоҳ кунен бо диққат. Ина диден пашмо инами ҳар як чизам ҷазириш вообще бомбаш дегай. Ина нигоҳ кунен ҳар як катакда пашми чиай ҳамин пишакое ки мисол инамҷа гаштеса пишакаш хаям хеле чун ҳамин хе истифода мебаранд намедонам ака барои чи. Ина ака просто ҳамин ҳолат дар ҳози ҳар як намуд средства биромадагиай ҳамун средстворо бишакен хела мисол чиз тоза мешаванд. сари вақт як роған мечака мисол як мепара ҳатман бохи бишаке тозаш куне. Ина бипишак хади меги ягон туда обратно билет харидаги ина чандта пишакай ман иш нагуфтумтон. Ина нигоҳ кунед диден ин ранги чи шидагиай зоопарк да бигем. Ана мегзарем ба чиз. Ина нигоҳ кун и ҷои мисол раковини хай мисол даст пас хайна мисол камфорт ина мебелни мисол чизош кухни гарнитура бигем. Анака в общем хаям хеле чизо аки линчарамо хами линча мондай намедонам. Ина дранша бинен аҳволша барои хай тамошо кунед шиқилиб мисол манам наҷакам просто мнениятона нависен. тозагӣ хубайда як мисол хутон ҷазири истифода мебаред инами газ плитатона хутонда мисол айбайда мода фарқ надорад. ман ба худо сумма тема ҳамиёра гуфти гапон мелесам тоза мекунам ҳамин сумма бигирам дар таво тоза мекунам ки ҳамин чиза мешавад тоза карда. просто ҳар яктатон ҳар як чиз дар дасти худи одамай худи инсонай да. як намуд свиркаи шиказан биромадагиай беҳад мисол ҳамиёра тоза мекунам метавонӣ мисол тоза кунӣ айҳидаш мисол ҳамун средства беҳад хубай да. я худаш айҳидаш ки набиромад мода тамос биромад. ина нигоҳ кун хай мо гирифтем мисол омадем дидем гапа росташ соз накардем ҳамин чиза соз накардем. хай хутон аҳамиятени просто зарари баъди дагиай охи бин чихе ҷазира ма ки ҷоира соз кунем ишне шишаҳо шикастагиай ира як мераси ку ҳама ҷазирбод мешавад. ина ин нава бояд усто харида мега бичаспонен ҳамин мақсад заказ кардай ина нава бин ҳамира гуфтем мечаспонему ака камтар як ҳо гуфтему хай ку сёнка кардам иншолло мумкин часпонамшам. хай давом видеода ҳастай тамошо мекунед часпондагимаш ҳамирам установка кардагием. хоб тамошо мекунем бо диққат давомша беззвук мекунам фақат бо диққат тамошо кунед ки чихе навижда нав мешавад ҳамин чиз. ин чиз беҳад мисол газоёзи импортни ҳамин зур афтистан
бисёр одам намефаҳманд ки качествоаш хуби бадай. В общем ҳаминтоврша метавонӣ камтар хай кор дора. Хай в общем ҳам хеле диден тамошо кунед давомша ҳамин чиза сабират мекунем соз мекунем. Хай зиндаву сарбаланд бошед. Канали мо хушсаддо ва хӯрек навадай лайк подписатсияра баҷиқиша тақати занаги дам гира. Хуб мегзарем ина сабирада. Хуб зиндаву сарбаланд бошед. Тамошо мекунем давомша. Рафтан гиред тамошо кардан гиред ма звукшам мекишам. Бисёр гап намезанам. Хуб инами иҷа чақчақ карда истабдем. Хай шумоам тамошо кунед.